мо дар назди гармхонаҳо ҳозир ҳузур дорем, ки дар он парвариши зироатҳои барвақтӣ ба роҳ монда шудааст ва аз он ҷумла дар ин гармхона парвариши бодиринг ба роҳ монда шудааст. ва чӣ хеле ки шумо мебинед, бар мабари ин гармхонаҳо ҳамаш гулҳои дарахтҳои гул шинонда шуданд. Ино ба хотири мо шинондем, ки барои мубориза бар зидди ҳашаротҳо ин фоидаовар аст. ҳангоме ки дар гармхонаҳо ин зироатҳо парвариш кардан ба дар он ҷо ҳашаротҳои ширинчаву дигар чи пайдошавиш ба дар ин ҷо ҷамъшаванда энтомофакҳо фоидаовар рафта онро нест мекунад ва мусоидат мекунад, ки парвариши зироатҳо дар ин гармхона бениҳоят хуб мешавад. ва умуман аз доруҳои заҳрхимикатҳо мо умуман истифода намебарем. яке аз омилҳои асосӣ ҳамин аст. барои ҳаминам гирду атрофи ҳамаи гармхонаро бо ҳамхел гулҳо мо шинондагием. инчунин ба ғайр аз ин гулҳо мо аз дигар растаниҳо низ истифода мебарем, ба монанди гӯем ки райҳон, укроп, гашниш, ки ҳангоми дар гирду атрофи гармхонаҳо киш кардани вай дар он ҷо низ энтомофакҳо ҷамъ шуда ин ҳашаротҳои фоидаовар буда ва дар даруни гармхона баъд вайро рафта ҳамае ки зараровар ҳастанд барои парвариши гӯем ки бодиринг ва помидор ҳамаи онҳоро несту нобуд мекунад ва бе ягон истифодаи химикатҳо мо парвариш ҳосили назди ин зироатҳоро дар гармхона мегирем.